салом дӯстон, чун ба видеоблог рӯй овардем, маълум гардид ки дар видео на танҳо картинка ё гӯем худи видео, балки овоз низ хеле гӯем нақши калон дорад. Барои он ки овози ба сифат гирифта бошем, албатта мо аз гӯем ҳар намуда таҷҳизотҳо истифода мебарем. Ба мисоли микрофон, чун микрофони худи смартфон на ҳамеша он сифате ки ҷавобгӯй аст дода метавонад. Биёед барои мисол ҳоло худи овозро аз смартфон гӯш мекунем бидуни микрофон. Барои мисол ин овози аслӣ аст ки смартфон ҳоло сахт карда истодааст. Инак чун дидед сифати овоз на он қадар ҷавобгӯй аст ва барои он ки овоз андак сифати хуб дошта бошад, мо қарор додем як микрофон ба даст оварда бошем ва ба мо бо кӯмаки ширкати гӯем технотиҷи, партнери технотиҷи ана ин намуд микрофонро фармоиш додем. Яъне намуд микрофон фармоиш додем. Модели MyLab M5 онро дар гӯем кӯтоҳтарин мӯҳлат харидорӣ намуданд, ба мо дастрас намуданд. Аввал ба Душанбе ва баъдан аз Душанбе ба Хуҷанд. Ва ҳоло биёед ин микрофонро дар кор месанҷем. Аввал микрофонро мекушоем, яъне борхалта ё ин ки паковкаи онро мекушоем ва ҷоибот дар он аст ки микрофон албатта боз борхалта ё ин ки защитники худро дорад. Хуб, хеле хуб гӯем аз бисёр чизҳо микрофонро эмин медорад. Тариқи замок мекушоем ва ана инҷо микрофонҳои мо қарор доранд ва чун мебинем он аз ду ҳисса, яъне аз ду қисм иборат аст. Яъне боз инчунин ҳаст қисме ки шумо метавонед тариқи он микрофонро ба дигар таҷҳизотҳо ба монанди гӯем компютер ё ин камера ки гӯем разъёми переходник низ дорад, ки барои васл кардани микрофон ба таҷҳизотҳое ки ҳоло асоси онро мебинем. ана худи микрофон чун мебинед хеле дароз аст. Ба гуфти сесолгар дарози он 6 метр аст. Яъне 6 метр хеле барои гӯем чӣ дар даруни ҳуҷра, чӣ дар берин хеле ба мо муфид аст. Яъне микрофон ин намуд гӯем муҳофизаткунак низ дорад аз шамол, эми медорад чун овозро. Ин гӯем ба мисоли бо забони сода запаснояш, яъне албатта худи микрофон боз ин чизро дорад. Мана гӯем микрофон ана ин маҳкамкунак дорад микрофон. ана ин разъёми гӯем худи микрофон, разъёми асосии он, яъне метавонем фарқияти онро дида бошем бо ана ин разъём. Яъне ду намуд, як намуд барои гӯем телефон, фотоаппарат, дигар намуд барои дигар таҷҳизот. Яъне фарқият дар он аст ки ҳоло гӯем барои мисол телефон тариқи як разъём шумо ҳам наушник, ҳам микрофон пайваст мекунед. гӯем барои компютер бошад, барои он ки насб карда бошед, дар намудҳои нав албатта ду разъём як шуданд, лекин дар намудҳои пешина ҳам барои микрофон ва ҳам барои наушник ҷудо разъём омадааст ва ана ин разъёми мо ду намуда аст. Ва биёед ҳоло микрофонро дар кор месанҷем. Пеш аз он ки микрофонро ба смартфони худ пайваст карда бошем, аз хотир набароред ки бояд ана ин аз васлак истифода кунем, чун гуфтем разъём фарқият дорад ва бояд
аввал разъёми асосиро ба ин маслак ва ана ин маслакро анакнун ба смартфон пайваст мекунем. барои мисол ана ин овози аслӣ аст ки смартфон ҳоло сабт карда истодааст. инак ана акнун овози мо тариқи микрофон сабт шуда истодааст ва шумо дарҳол фарқияти онро албатта эҳсос карда метавонед то кадом андоза, то кадом дараҷа овози шумо бо сифат сабт мешавад, сабт мегардад. Инчунин ин албатта хуб аст барои гӯем аз касе интервю мегиред, шумо албатта бояд ба назди он равед ва ба телефонатонро чун дуртар қарор медиҳед, бояд овози тоза бошад ва дар ин ҳол ба шумо микрофон хеле хуб аст. Инчунин чун сими дароз, ноқили дароз дорад, метавонед инчунин интершумҳоро, эффектҳоро, тамоми гӯем он овозҳое ки шуморо гирд овардааст, тариқи он сабт карда бошед. Инчунин агар хоҳед ки чунин микрофонро фармоиш дода бошед, албатта метавонед тариқи мо низ фармоиш диҳед ва агар шумо обунаи гӯем подписчики гурӯҳи мо бошед, ба шумо ҳатман тахфиф низ пешниҳод мегардад. Инак миннатдори мо, сипоси мо ба Технотиҷи ва бо мо бошед барори кор дӯстон.